салом дӯстон, хуш омадед ба канали Футбародарон. Имрӯз ман тасмим гирифтам ки ба шумо рубрикаи дӯстдоштаатонро пешкаш кунам, яъне топ 5 футболбози беҳтарин дар таърих ба ақидаи футболбозон. Ин дафъа мо суроғи сармураббии Барселона Хави меравем. Дастаи ӯ Барселона аввал Лигаи Аврупоро аз даст дод ва баъдан он қадар бозии боваринокам дар охири мавсим нишон дода наметавонист. Вале ҳамчун футболбоз ӯро мухлисон легенда ва яке аз беҳтарин бозингарон дар таърихи варзиши рақами 1 ҷаҳон ба ёд меоранд. Ман якчанд интервюҳои ӯро ҷамъоварӣ намудам ва омодаам барои шумо пешниҳод намоям. Топ 5 беҳтарин футболбозон дар таърих ба ақидаи Хави. Аз шумо мисли ҳар вақта обуна шудан, лайк гузоштан ва дар таги видео коммент навиштан. Аз мо бошад видеоҳои ҷолибу дидании ҷаҳони футболро омода ва ба шумо пешниҳод кардан. Дар ҷои панҷум Иньеста. Албатта ки Хави бе дӯсти хубаш ин рӯйхатро тасаввур карда наметавонист. Футболбозе ки бо ӯ паҳлу ба паҳлу тамоми корномаи варзишии худро гузаронидааст. Беҳуда мухлисон ин ҷуфтро бо як калима Хави Иньеста намегӯянд. Ба ҳамин хотир будани ӯ дар рӯйхат мантиқӣ мебошад. Ана чӣ мегӯяд худи Хави? Ба фикри ман Иньеста бо ҳамаи саҳмаш дар таърихи футбол сазовори тӯпи тиллоӣ мебошад. Ӯ бозингари беҳамто ва лоиқ ба ҷоизаҳои беҳтарин аст. Футболбозони монанди Иньеста беназиранд. Ӯ барои ман ва дигарон намунаест дар майдони футбол ва берун аз он ҳам. Ногуфта намонад ки вақти Хави сармураббии Барселона таъин шуд, Иньеста гуфта буд ки ӯ ҳам мехоҳад фаъолияти мураббигиро пеш гирад, чунки аз дидани дӯсти наздикаш дар ин вазифа бисёр ҳавасманд шуд. Мо бошад мунтазири ин ҷуфт ба ҳайси мураббиву ёвари мураббӣ мемонем. Дар ҷои чорум Роналдо. Бисёриҳо дар ҳайратанд ки Хави чаро дар ин рӯйхат номи Криштиану Роналдоро ҷор кардааст. Замоне ин ду футболбози бо маҳорат байни худ муросо намекарданд ва якдигарро таҳқир ҳам мекарданд. Хави ҳатто Кришро беақл ҳам номида буд, вале бо ишора. Ӯ гуфта буд ки Роналдо наметавонад мисли Месси бо суръат ҳаракат кунад. Новобаста ба ҳамаи инҳо, Кришро бозингари барҷаста хонд. Роналдо футболбози фавқулода аст. Ӯ яке аз беҳтаринҳо дар таърихи футбол ба шумор меравад. Вале ба ӯ даст надод ки дар як замон бо Месси ба дунё ояд. Байни мо нофаҳмиҳо буданд, аммо танҳо одами аблаҳ наметавонад ҳунари волои Роналдоро бубинад. Сарпарасти навори мазкур ширкати 1x ба шумор меравад. Дар 1x регистратсияи осон пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TouchFood. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Дар ҷои сеюм Роналдо. Аксари одамон Роналдоро нобиғаи футбол мешуморанд. Дар ҳақиқат ҳам на ҳама метавонанд ҳунару маҳорати ӯро такрор кунад. Ягона камбудиҳои ӯ ин бардоштани ҷароҳатҳои пайдарпай, мушкилӣ бо вазни зиёдатӣ ва бисёр ҷанбаҳои дигаре ки хоси бразилиҳо мебошад ба шумор меравад. Дар сатҳи олӣ на он қадар вақти зиёд гузаронид, вале тавонист таконе ба футбол диҳаду исми худро дар таърихи футбол нависад. Чӣ мешуд агар ӯ дар ин сатҳ 10-солаҳо бозӣ мекард? Фикри ин савол то ҷои ҳайратангез аст. Хави дар бораи ӯ чунин суханонро мегӯяд: Роналдо аз ҳама қавитарин ҳамлаварест ки ман вохӯрдам. Боз доштани ӯ ғайриимкон буд. Ман ӯро баъд аз ду шахсияти қаблан ном бурдаам беҳтарин дар таърих мешуморам. Дар ҷои дуюм Роналдиньо. Бразилиҳо яке аз дигаре дар шортлисти Хави пеш гузашт ва ман фикр мекунам касе аз ин хафа ҳам намешавад. Ба қавли сеҳргар, аз Роналду ягон камбудӣ надошт. Барои ӯ тамоми варзишгоҳи Бернабеу аз ҷой хеста каф кӯбида буданд, ки ин аз ҳунари волои Роналдиньо хабар медод. Хави дар бораи ӯ чунин суханонро гуфт: Роналдиньо метавонист нобиғаи нотакрор дар таърих шавад, агар чунин тарзи ҳаёт намедошт. Дар баландтарин нуқтаи корномаи худ ӯ бемисл буд. Ӯ аз ҳаёти шахсӣ ва футбол ҳаловат мебурд, вале замони ҳамин ҳам ӯро аз роҳ бурд. Вақте шумо чунин тарзи ҳаёти шахсӣ доред, шумо бояд донед ки сатҳи ҳунари шумо паст мешавад. ӯ худ иқрор шуда буд ки ба сайру гашт дар шабнишиниҳо ва ё нӯшидан майли зиёде дорад. Хулоса аз ҳаёташ ба хубӣ лаззат мебурд. Мо ҳаққи ӯро ҳукм карданро надорем, вале аламовар аст ки ӯ аз нобиғаи футбол ба шахсияте табдил ёфт ки ҳама таҳқираш мекунанд. Дар ҷои якум Лионел Месси. Ба фикрам ин ба ҳама аён буд, ҳамин тавр не? Хави ҳамеша ва дар ҳама ҷо Мессиро дар ҷои аввал мегузорад. Онҳо дар якҷоягӣ ҳама ҷоизаҳоро ба даст оварданд, беҳтарин ҳунарнамоиҳоро нишон доданд ва дар майдон якдигарро чунон эҳсос мекарданд ки ба дигарон муяссар намешуд. Инҳо бошад суханони Хави дар бораи Месси. Ман ба шумо инро мегӯям: агар Роналдиньоро дар баландтарин сатҳи корномааш гирем, танҳо як футболбоз аз ӯ дида зеботар бозӣ мекард. Ин ҳам Месси. Лео беҳтарин дар таърихи футбол аст. Суръат, фикрронӣ, дриблинг, нигоҳаш ва тарзи бурдани бозӣ аз ҷониби ӯ ин боварнокарданист. Касе ба ӯ баробар шуда наметавонад. Аллакай зиёда аз 10 сол аст ки ӯ ба таври олӣ бозӣ мекунад. ӯ ҳамеша якум мемонад то замоне ки худаш инро мехоҳад. ӯ ҳамаро паси сар мегузорад. Нафаре ки андаке аз футбол огаҳӣ дошта бошад, дарк хоҳад кард ки бозингаре ба таври инфиродӣ ва dastavӣ бо бозии муҷалло мисли Лионел Месси ёфт нахоҳад шуд. Дӯстон, шумо ба гуфтаҳои Хави розиед? Дар комментария топ 5 беҳтарин футболбози худ дар таърихро нависед. Бисёр шавқовар хоҳад буд хондани комментҳои шумо. Сипос ки ин видеоро то охир тамошо кардед. Хайр то видеоҳои дигар.